салом алайкум ҳамакаса бародаро, мардани таҷики, мардани ғариб, раҷа бисёр бародаро, ҳамхизмато, ҳамсинфо, ҳамкурсо, братано, ҳамакаса бисёр мақсад гуфтанд ки оше бачак ҳамбағал ду шакар мехонӣ, духтари келини ҳамсояра мақсад ду шакар мехонӣ, кар мехонӣ. Боз мо камтаракшан мегем, рӯзои наздик дар шаҳри ғарибӣ ва клип шиқати 18 кунӣ раҷа. мара хизмат рӯй кадата туи кади фатара бема пушид тах шу кади и орзуи ма бад орзума дод барго дуо мекунам боши хушбахти хона бо даста дари мактаби нагӯшам дигоно чала бошам буда бай мегини фақат ждатам хушбахти мона мебини ин асар кадам ба номи ты навистани китоба беҳуда мегӯй намефам маълумоти хитоба зан бояд касе боша яки мада динага дар равиши зиндагӣ шумо бигавату нага репои мара гӯш бекунӣ такрор ба такрор музика жута пора мекунам яко мешам ахбур. Короче, хеле бачако дием клип 18 дар шаҳри ғарибӣ рӯзои наздик мебурам клип шиқати.